ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. Умедворам ки шербачаҳо ҳама каса хуб ҳастед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. имрӯз 10 декабри соли 2024 аст. 1000 рубли русӣ баробар ба 109 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, касоне ки барои кама кардан чекӣ доред, марҳамат хонадори мошиндорӣ дар ватсаи мо 911 32 43 ва 44 қади роҳи кунед реклама карда, яъне ки техникаҳои шуморо ва мошинои шуморо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. дӯстон, имрӯз қисми якуми навои Opel Zafiraро дӯстон тайёр кардагӣ мехоҳем барашон пешкаш кунем. марҳамат лайкҳоро ҳазор мекунем ва дар канал подписатсия мекунем. шербачаҳо касоне ки меҳмон ҳастанд, подписатсия кунед, шери нар канали Насим ТЖ бишава ба 100 000 зудтар. дӯстони азиз, эҳтимолан хоҳиш мекунед лайкҳоро фаромӯш накунед, яъне ки аз куҷое ки хона ё ки замин мошин дар кордон бошад, бинависед, ҳаракат мекунем, ба шумо гуфта пешниҳод мекунем. ба ҳаматон тамошобино фарҳодро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. Ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, десета эълони ҳархелааса, яъне ки мошини ҳархелааса. аввал инҳоро гап мезанем ва баъдан мегузарем ба навори мошинҳои Зафираҳо. дӯстон, Hyundai Porter растаи фурӯшӣ, соли баромадиш 2007. коробкаш механикаи дизелӣ қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад, яъне ки дар Федератсияи Русия дар Москва. нархша 410 000 рубли русӣ мегӯяд. боз муомила дорад гуфтагай. марҳамат хатроҳо метавонед дар ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мотороли фурӯшӣ ҳастае ки соли баромадиш 2024. мотораш 200 кубаи гуфтагай, суди ширияш бензинай. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нави пачка қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. гуфтем дӯстон, ҷамоати меҳнатобод. нарша 20 000 сомон мегӯяд. муомилаи хуб дорад. нави пачка 2024 сол. дӯстони азиз, номерои WhatsApp 009 99 84 40. касоне ки моторолхар бошед, марҳамат бо нархи 20 000 сомонӣ аз номи сомонаи мо боз иншоалло ки арзон мешавад. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиямон. газели фурӯшӣ ҳастаи, яъне ки гузавои газел, соли баромадиш 2001. коробкаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Султонобод. нархи газел бошад 45 000 сомониш мегӯяд. боз камтар дига савдо дорад. номерои ватсапаш ва номерои дастишмо нагӯяд дӯстон, яъне ки охираш 5883. номери ватсап дорад. марҳамат метавонед тариқи номери ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, астраҷи ҳастаи бо нархи арзон, срочна фурӯшӣ, солаш 98. мотор объём 1.6 простой. коробкаш механикаи бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. астраҷи хачбек. документош 7 моҳ дига дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин дӯстон 52 000 сомонӣ. боз муомила дорад гуфтагай. номери WhatsApp 90 883 23 20. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиямон зил самосвол мебошад ки соли баромадаш 1986 сол аст.
коробкаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 30,000 сомон мега. сорош нафурӯшай боз гуфтагия ки арзон мешавад. документҳои мошин бучидагия гуфтагия дӯстон соҳиби мошин ҳамақа қайтидагия ҳастай. нарша 30,000 сомон мега, яъне ки мошин ба кор тайёра, фақат документш мекунӣ аз пай кор мешай. рақамҳо барои тамос охириш 1440. номери WhatsApp дорад дӯстон. марҳамат, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. марҳамат дӯстони Opel Zafira. Шербачо якта Opel Zafira ҳастай 2000, яъне ки соли 2000 май. мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 5 миё документ дорад гуфтагай ва нархаш 51,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила дорад. дӯстони азиз, яъне ки 5 миё документ дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай. номерҳои транзит, мошин дар ҳолати хуби техникӣ. марҳамат, хаҷроҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат, дуюмин Зафираи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. Зафира ҳастай баҳодор, соли баромадис 2006. мотор объём 1.9 литрай, коробкаш автоматикаи сӯзишворӣ аст, дизелин қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва гуфтагия ки 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай. мотор коробка 100% краскаталаб нест, яъне ки хоб. дӯстони азиз, 4 баллони нав дорад. нарша 74,000 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 78 37 55 99. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Зафира навбатин, яъне ки Зафира 1 мебошад. солаш 1999. мотор объём 1.6 литрай, коробкаш автоматикай, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. обогрев сидани гуфтагӣ дорад. краскаш нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 58,000 сомонӣ. дисковошам, яъне ки баллонош состояние гуфтагия ки хубай. коробкаш автоматик 58,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 902 30 29 99. марҳамат, муроҷиат кунед. эълон ба хурду калон, ба ҳама ёру дӯстон ва ба бародарону хоҳарони аҳли ислом. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, ягон техника дошта боша барои реклама кардан, марҳамат, дар WhatsApp мо 911 32 44 44 қади роҳӣ кунанд. иншоалло реклама кардан мошини шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳам. раҳмат барои дастгириатон. дӯстони азиз, Зафира навбатиамон соли баромадис 2004 сола. мотор объём 2.2 литрай, коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. полни гуфтагия ки яъне губкават кардагӣ, яъне ки аз 0 опс кардагӣ, Зефира опс мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархаш 75,000 сомонӣ. 4 та электропакет, яъне ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. марҳамат дӯстон, метавонед муроҷиат кунед. Мара подписаться کنید بچه نمی‌جا مرا подписаться کنید لایک بچکن مرا подписаться کنید براتانو تاکاتو مخدو дӯстони азиз, Зафира навбатион, яъне ки 8-мин Зафираи фурӯши мо дар навори имрӯза. соли баромадис 2006. мотор объём 1.8 литрай, коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 2006 сол ва қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш бошад 70,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз гуфтагия дӯстони азиз ки иншоалло боз камтария савдо дорад. рақамҳо барои тамос 904 60 00 66 қади. марҳамат, дар тамос шавед.
дӯстони азиз, яъне ки Opel Zafira 1 мебошад, солаш 2000 май. Мотор объем 1.8 литр, коробкаш механик, сузи шояш, бензин ва газ. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Утилизатсия кардаги ҳастай, краскаш сафед, яъне ки бампери ақибаш камтар лакш пайдагиай. қарор дорад дар ноҳияи Мастчо нархи Zafira бошад 52000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз муомила дорад. рақамҳои телефон барои тамос 927 89 99 86 хади. дӯстони азиз, марҳамат занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, якто Zafira фурӯшӣ ёфтем, яъне ки бо нархи арзон, срочнай, солаш 1999 солай. Мотор объем 1.6 литрай, коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. Гуфтагиам мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Срочна фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳо барои тамос 908 55 0404. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки Zafira хар бошед, срочнай бадай гуфтагиай, мумкин дар муддати як рӯз ира яъне ки бихаранша. марҳамат срочна занг бизанед. дӯстони азиз, рости гап, яъне ки 80% канали маро бе подписок тамошо мекунед. Подписатсия кунед, иншоалло ки боз навори оянда ҳамихели наворора пешкаши шумо мегардонем. 11-мин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза Zafira ҳастай, соли баромадиш 2006. мотор объем 2.2 литрай, коробкаш автоматик, сузи шояш, бензин ва газ, краскаш сиёҳ, баллонои нав, утилизатсия кардагӣ ҳастай ва документи солона ҳам дорад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи дӯстон 80000 сомонӣ. боз муомила дорад. 4 электропакет, мултирул, абагрев сиден, яъне ки ҳолатиш беҳтаринай. рақамҳо барои тамос 998 00 1313 қади. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. шербачаҳо, агар ҳамин наворҳои мо ба шумо маъқул кашида бошанд, ҳатман дар комментария 500 плюс монед ё ин ки Насим DJ ба пешнасен. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстон, мегузарем ба мошини навбатиямон. 2006 сол Zafira. мотор объем 1.8 литрай, коробкаш механик, бензин ва газ ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки мотораш 1.8 қабурға мебошад. нарша 73000 сомон мегӯяд. утилизатсия кардагӣ ҳастай, яъне ки документам дорад. дӯстон гуфтагиай, номерҳои транзит, мошин краскаталаб нестай. нархаш 73000 сомонӣ, камтарак дида боз савдо мешавад. 37 10 05 28 қади. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, якта Zafira сабсафеда ёфтем бо нархи арзон, срочна фурӯши 2005 солай. мотор объем 1.6 литр, яъне ки 1.6 камрасход, коробкаш механикай, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка 100%, яъне ки дӯстон гуфтагианд ки краскаш камтар кор дорад. номерҳои транзит, мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархиш бошад 60000 сомонӣ. мотор, коробка ходовой 100%. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 14-мин Zafira фурӯши мо дар навори имрӯза 2001. мотор объем 1.8 литрай, коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархиш бошад 55900 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 927 19 05 02 қади. марҳамат муроҷиат кунед. шербачаҳо, ку нигоҳ кунед, ҳам кнопкаи сирқа шумо ҷиқтагӣ ҳастен ё ки не. эҳтимолан хуш мекунед. ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. иншоалло ки борам ба 100 000 қадам омадагем. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, марҳамат, якта Zafira чиста опси оригинал ҳастай гуфтагиай. дӯстони азиз, соҳиби мошин 2004 солай. мотор объем 1.8 литр, коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри хуҷанд наша гуфтагии дӯстон 93 000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳои солона ҳам дорад, утилизатсия кардаги ҳастай, ягон камбудӣ ва расход надорад. 4 диска баллон пачка, электропакет, мултирул 93 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, зафира ёфтем бо нархи 42 000 сомонӣ. Неки срошнай дӯстон. 10 солай, мотор объём 1.6 литрай. Коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Утилизатсия кардаги ҳастай 7 моҳиния ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат ина баллоно систем баллонаш. Нархи мошин 42 000 сомонӣ дигар савдо намешавад. 917 56 54 яъне ки 56 55 53 қади. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, ин зафира охирон мошини фурӯши муосир дар видео меёзад. Соли 2700, мотор объём 1.9 литрай. Коробкаш механик, дизелӣ, қадди ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 1 сола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардаги ҳастай 4 диска баллон пачка, тонировка ҳам дорад гуфтага. Нархи мошин 64 500 сомонӣ. марҳамат, хадрҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед, боқӣ сарбаланд хонобод бошед. Лайкҳоро мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.